салом мухлисони беҳтарин дастаи футболӣ. Инак интизориҳо ба охир расиданду чемпионатҳои аврупоӣ ба кору пайкорашон пас аз танаффусе дубора шурӯъ карданд. Дар давоми танаффуси бозиҳои мунтахабҳо баъзе хабару навгониҳо атрофи дастаи Барселона ҳам ба нашр баромаданд, ки имрӯз онҳоро як ба як ба шумо мерасонем. Позаи ёнбоши худро гирифта тугмачаи обуна шуданро зер кунед ва мо бошад наворро оғоз мекунем. дӯстон, имшаб Барселона ки шабу рӯз мо мухлисию пайгираш ҳастем, дастаи Бетисро дар доираи бозиҳои Ла Лигаи Испания меҳмондорӣ мекунад. Хавиву бачаҳояш ҳеҷ набошад дар бозиҳои хонагӣ ҳаққи аз даст додани имтиёзро надоранд, вале дар футбол ҳар натиҷа шуданаш аз назар дур нест. Тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар пасманзари равзанаи трансферии тобистона баъзе гуфтушунид ва талошҳои абардастаҳои аврупоӣ барои ҷалби бозингарони бомаҳорат ва ояндадор низ ба вуқӯъ омаданд, ки имрӯзҳо расонаҳои испанӣ аз он гуфта истодаанд. гап сари он меравад, ки бозингари ҷавон ва тоза ба ҳамагон ошногаштаи Барселона Ламин Ямал метавонист дар дастаи имрӯз беҳтарин дар Аврупо номида шуда Манчестер Сити фаъолияти худро давом диҳад. намояндагони дастаи англисӣ ба Ямали 16 сола пешниҳоди беҳтареро кардаанд, вале худи футболбоз ба он ҷавоби рад додааст. ин муносибати Манчестер Сити, яъне бо роҳи пинҳонӣ бо бозингарон гуфтушунид кардан, ба каталониҳо писанд наомадааст ва сабаби то ҷое сард шудани муносибати дастаҳо гаштааст. Радио Марка менависад, ки Ямал ба ҷуз Барселона дигар дастаеро намехоҳад. маҳз ин ҷо ӯ аз худ дарак дод ва дар даста ба ояндаи ӯ умеди калон доранд. хави ба ҷои Рафиня дар бозиҳои охир бештар аз Ямал истифода мебарад ва дар ҳисоби ин ҳамлагари ҷавон як партофти головар низ то ин дам ба қайд гирифта шудааст. умед ба он мебандем, ки ҳунари Ямал бо роҳи дуруст рушд мекунаду тақдири Фати дар ҳолати ӯ такрор намешавад. Барселона ҳайати худро боз бо ҷалби таланти ҷавоне тақвият доданӣ аст. Спорт ES хабар медиҳад, ки нимҳимоятгари ҷавони Атлетик Билбао Нико Уильямс дар радари каталониҳо афтодааст. Барса ҳунари бозингари 21 соларо баҳои баланд медиҳад ва дар пайи омӯзиши гузаришаш ба Барселона ҳастанд. даста мехоҳад ҳамин зимистон Никоро дар ҳаяташ бубинад, вале агар мушкили сади роҳ гардад, Барселона варианти ройгон ба даст овардани Уильямсро дар тобистони соли оянда мебинад. феълан партари трансфермарк нархи ин футболбозро 30 миллион евро нишон медиҳад. трансфери Никоро хави шахсан талабгор шудааст ва итминон дорад, ки омадани Нико дар оянда маркази майдонро устувортар месозад. Нико Уильямс бародари хурдии Иняки Уильямс аст, ки солҳои дароз яке аз лидерони Атлетик ба ҳисоб меравад. дар ҳисоби Нико дар мавсими гузашта 9 гол дар 43 бозӣ анҷом додааш сабт шудааст. ҳамчунин соли 2022 Нико даъвати аввалинашро ба тими миллии Испания гирифта буд, ки то ин дам 3 бозӣ бо пироҳанҳои испанӣ гузаронида 1 голро марбути номаш намудааст. таваҷҷӯҳ ба чунин бозингарони ҷавону ояндадор беҳтар аз ҷамъ овардани ветеранҳо аст. чӣ гуфтед? мегузарем сари мавзӯи бозии дар пеш истодаи Барселона. дастаи Барселонаи машҳури каталонӣ, ки унвони қаҳрамони амалкунандаи Испанияро дорад, дар ниҳоят баъди бозиҳои начандон хубаш ба худ омада истодаасту дар ду бозии охири худ, ки муқобили Вильяреал ва Осасуна гузашта буданд, тавонист бо ғалабаҳои зебояш ба мухлисон фароғати футболиро ҳадя намояд. дар мавриди рақиби навбатии Реал Бетис чӣ гуфтан мумкин? онҳо дар бозиҳои чемпионати Испания мунтазам дар рақобатҳои сафарӣ бо боварӣ бозии кушод нишон медиҳанду ҳатто муқобили рақибони қавӣ ҳам ҷуръати ҳамлаҳои хатарнок созмон доданро мекунанд. сармураббии дастаи каталонӣ хави дар нишасти матбуотӣ пеш аз бозӣ фикру назари худро чунин баён кард: ҳама бозингарони мо баргаштанд ва омодаанд, ки бозӣ кунанд. мо рақиби сахте дар даври навбатӣ дорем. Бетис як дастаи сарҷам аст. аз ҷиҳати техникӣ яке аз беҳтаринҳост. Иско, Аясе, Борха идораи тӯбро гирифтан яке аз вазифаҳои муҳим дар ин рақобат барои мо мешавад. моро дар пеш 3 бозии хонагӣ интизор аст ва бешубҳа дастгирии мухлисон хеле зарурӣ мебошад. аз рӯи зарурат ротатсия ҳам истифода мебарем. мо дар 20 рӯзи оянда 7 бозӣ дорем. барои ин ҳаят ҷамъ овардем. бозингароне ҳастанд, ки аз дастаҳои мунтахаб баргаштанд ва баъзеи онҳо вақт барои истироҳату барқароршавӣ лозим доранд. ҳайати даста қавӣ гашт ва фурсати исботи он расидааст. ҳарчанд мисли дигарон ситораҳоро ҷамъ наовардаем, аммо мо ба шогирдони худ боварӣ дорем. дар академия ҳам бозингарони боистеъдод зиёданд ва аз онҳо низ бешубҳа истифода хоҳем кард. аз ҳаяте ки барои бозии имрӯза пешниҳод шудааст, танҳо Араухо ва Педри бо сабаби ҷароҳаташон дастрас нестанд. мухлисон интизори як бозии даставӣ аз Барса ҳастанд ва бо умеди пирӯзӣ навори имрӯзаро ҳам ба охир мерасонем. шарҳи бозиро пагоҳ манзуратон мегардонем. моро пайгир бошед.